ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумунаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавем. навора сар мекунем, рафтем. ба диққати тамошобини Сумунаи Рахш ТЖ мерасонем дӯстон ки барои дохил шудан ба коллеҷи омӯзгорӣ бетестӣ, муассисаи хусусии таълимии коллеҷи муассисаи омӯзгории шаҳри Бохтар барои довталабоне ки ба донишгоҳҳо ё ки коллеҷҳо роҳ наёфтанд, тибқи фармони Вазорати Маориф фармонаш баромадааст барои қабули довталабон ғайри тестӣ, яъне пешкаш кардан. довталабон метавонанд ки ба ин муассиса бетестӣ дохил шаванд. бо аттестати 9-ми, 11-ми қабул мекунанд. синни соли шумо майда ҳаст, калон аст, фарқ надорад, яъне ки аз сифри 9 боло. ва ин ки дар вақти таҳсил новобаста аз синни сол дӯстони донишҷӯёне ки аз хизмати ҳарбӣ озода мешаванд. ин муассиса бо таъмини замонавӣ таъмин аст дӯстон ки ҳамаи шароиташон муҳайё аст. нархи шаҳрномааш бошад аз 2000 сомон то 2700 сомонӣ мебошад. агар ки шумо аз тестӣ нагузаштаед, яъне ки шаҳрномавӣ шумо дохил шуда метавонед. рақамҳое ки дар видео мебинед дӯстони азиз, дар ҳамин рақамҳо занг зада бештар маълумоти пурраша шумо метавонед дастрас карда ба худатон гиред. марҳамат, занг занед, бештар маълумоташа аз худашон гирен. мо бошад навормона давом. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Daiwo Lacetti аст ки соли бароишуш 2008 солае ки судишвориш бензини холия мошин уман газадаги нест. объем мотораш 6 литр, коробкаш автомат, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балони пачка, салон тоза, ходовой, сайсияш беҳтари, электропакет, кондиционер. мошин як даст гаштага бардони азиз, ай вагон гирифтага мошин то ҳозир дасти як одам дае ки сайсияниш беҳтарина мега соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 42000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега дар назди мошин. агар ба шумо маъқул бошад, рақамошон аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша гиред. фақат одамони харидор гуфтагиа. марҳамат, занг занед, одамони харидор дигар маълумотша гирен. мегзарем ба девюм мошини фурӯшӣ. девюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бардрон Hyundai Starex ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед. соли бароишуш 2000 солае ки судишвориш дизеле, объем моторш 2 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони миёна, 4 диска, ходовой, дигар маълумоти пурра бо телефон гуфтага дӯстони азиз, яъне ки ягон маълумот дига нест. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 22000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилам дорад. агар ки ба шумо маъқул бошад, рақамҳошон дар поёни видео аст, метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат, шумо агар ҳамхари мошинои фурӯшӣ дошта бошед, дар номери имо ба ҳасаб рӯй кунед, реклама мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстон аст Mercedes-Benz C-класс ки сечка, соли бароишуш 1994 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторш 8 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошина мега полни худ объем никадаги мега соҳибшон, газаш евро 4 дорад, 4 балони пачка, электропакет, яъне ки дискаҳои худаш, радной краска, бе ягон камбудӣ мега, салоншам тоза аст, рошна сум далакура мега, ба ҳамин хотир мефурӯшем мошин бе ягон камбудӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. ба кадом бардорӣ ки агар ҳамхел мошин дар кор бошад, рақамошон дар поёни видео дигар маълумотша метавонед гиред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ.
чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст. Баъдон чӣ хеле шумо хоҳиш мекунед дар комментара. Opel Vectra соли барои шуш 1994 солае ки сӯзишвориш бензини холия, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарордод мега соҳибшон. Мошин 4.60% калпакои худаш раднои краска люк, яъне ки мошин дар ҳолати кория мега дигар маълумотои пурра бо телефон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем мега дар назди Капот. рақамошро дар поини видео ҳастад ки метавонед занг зада дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем. фақат одамони харидор. бардорон шумо агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед хоҳед реклама кардан дар номераи имо васаб рӯй кунед реклама мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ астад. дӯстон Toyota Mark астад ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекунед Toyota Mark на баҳри шумо омода карда пешкаш кардем. соли барои шуш 1995 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотор 2 литра, коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега 100% мега бе ягон камбуди 4 диска, 4 балони средни, салон тоза, яъне ки дигар маълумоти пурра бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Исфара фурӯхта мешавад бо нархи 18500 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон. фақат одамони харидор бошанд ки номероша транзит буда. рақамошон аст метавонед бештар маълумотоша аз худашон гиред. марамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст. бардорон Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли барои шуш 1994 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 электропакет, кондитсионер дорад кор мекунад. раднои краска, диска, балонои средни. мошин мега соза мега каунтарак меличовка кор дорад мега не ки хай ба хайра нагуфтааст, не ки нагуфтааст чӣ кора хай аз худашон мепурсен. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодон фурӯхта мешавад бо нархи 23500 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега дар назди Капот. вариантои алишӣ надорад. тоқа сум дар кора хоҳиш кардага фақат одамони харидор занг зананд. рақамошон дар поини видео ҳаста метавонед бештар маълумотош аз худашон гиред. марамат. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ астад. дӯстони азиз ваз 21010 ҳастад ки мошини молодёжни советский соли барои шуш 2003 солае ки сӯзишвориш бензини холия. объем мотораш 1.5 литр мега соҳибшон, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. раднои краска аст, 4 балони средни, калпак, яъне ки салоншам тоза мега мошина мегири ҳай мекунӣ. бештар маълумото бардорон аз худашон мегирем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ ки боз савдо дар назди Капот мега соҳибшон. дӯстоне ки ҳамхали ваз 21010 присада арзонтара кушина вариантои хуб агар харидор бошед рафта мошина ай пеш бинед ва савдо кунед. марамат дӯстони азиз. хоб лайкотона дариқ надоред лайкота намонед ба шумо чӣ мошине ки дар кор бошад дар комментариё нависед. мо албатта дар видео оянда мошини гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ астад. дӯстон Daewoo Nexia астад ки свети сафед соли барои шуш 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 дискаҳои нав, 4 балони 80%, салон тоза, хадавой дорад бе ягон камбуди. мошин мега састяни шуда фақат мегири ҳай мекунӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод фурӯхта мешавад бо нархи 13500 сомонӣ ки боз камтар дига арзон ва муомила мекунем мега кадоми харидори аниқ бошад. ина мотор ҳамаша сурат гирифта роҳӣ кардаган. дӯстон хайхтон бинен ва мисол занг зада бештар маълумотош аз худашон гиред. марамат. бошед наварона давом медиҳем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстон астад Mercedes-Benz C-класс ки аттай дига соли барои шуш 1995 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони қариб ки пачка, 4 калпаку дискаҳои хчай, раднои краска, салон тоза, электропакет бе ягон камбудӣ. бештар маълумот мега бо телефон.
айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи нағз мешавад дар назди Капот. рақамошро дар поини видео аст дӯстон. агар кадомтон харидори аниқ бошед, мошин мега фақат қариб дасти як одам нагаштагӣ аст. метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. хоҳиш мекунам лайкотон намонед ва видеонавори моро подлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. Opel Astra J аст ки соли барои шуш 2001 солае ки судичвориш бензин газ дорад кор мекунад. Абиё моторш 1.6 инжектора мега соҳибшон, яъне ки коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. танировкаи мошин то моҳи ноябр мега соҳибшон 4 та балони нав, 4 та диска, кондитсионер, электропакет, салон тоза бе ягон камбудия мегане ки ҳуҷҷатҳои мошин мега бучидаги хай танировкаш будае. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Иста Равшан фурӯхта мешавад бо нархи 44000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунад мега дар назди Капот. кадом дӯстоне ки дар шаҳри Иста Равшан агар қариб бошанд ё ки агар рафта бинанд, марҳамат рақамошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. як дигар Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли барои шуш 1994 солае ки судичвориш бензин газ дорад кор мекунад. абиё моторш 1.8 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега 100% бе ягон камбуди, 4 та диска, балони средни, ҳуҷҷат ҳам дорад. нагуфтиян чанқайне ки моторша мега объём никадаги радной сред краскаш амихелай. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 29500 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунад мега. яъне ки одамои конкретна харидор бошанд, занг зананд бештар маълумотша мефаҳманд ё ки мошина бинанд пеш бинанд бо савдо ҳам дорад. марҳамат дӯстон азиз, мошини хубе аз даст натиҳед. агар ба шумо маъқул бошад метавонед бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. чӣ хеле шумо хоҳиш мекунед Opel Hatchback бонем на баҳри шумо Opel Hatchback соли барои шуш 1996 солае ки судичвориш бензин газ дорад кор мекунад. абиё моторш 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та балони пачка, 4 та диска худаш радной краска, салон тоза, моторша бе ягон камбудия мега. мошина мега ҳай мекуни ходовиам дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Кони Бодом фурӯхта мешавад бо нархи 27000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад дар назди Капот. мошин ки мега сум дар кори Россия мерам ба ҳам хотир мошина арзонтар мега мефурӯшем. дӯстоне ки агар дар ҳамин ноҳияи Кони Бодом қариб бошад рафта мошина бинанд, қайтон муомила эҳсос мекунанд. марҳамат занг зада дигар маълумоти пурраша гирем брадорон. шумо агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорад, метавонед ки суратоша қадим маълумотош дар номераи имо васаи мо рекунем. дар видеои оянда рекламаш мемонем. ин буд ки 12 та мошинаи фурӯшӣ доштем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои оянда.